Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Бародаром Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ина алҳамдулиллоҳ имрӯз и вақту соат расид. Чӣ хеле ки ман дар видеои гузашта гуфта будам ки мо майда сар мекунем, ба навор мегирем тарзи бизнес кушодан, точкаи шаурма, ресторан, кафе, чойхона, автопарк, таксопарк ва дигару дигар. Худо хоҳад ҳамаш расписаниякати мешава. Мо уже над этим работаем, гуфти рӯзо уже дар масъала кор кардастем, график составлят кардастем ки дар як ҳафта чанд видео шавад, кадом рӯзи ҳафтада мо дар бораи бизнес ба навор гирем, кадом рӯзда, штоби шумо зарани бидонем ки рӯзи чоршанбе Абдуғафур бародармон видео дар бораи бизнес мемонад, рӯзи шанбе видео дар бораи кори средни, рӯзи шанбе мақсад дар бораи ягон документ ва дигару дигар. Иншоалло мо ёра ҳамаша графика тайёр мекунем. Худо хоҳад мумкин дар видеои оянда ман уже шумода бугум. Ва имрӯз мо азор раҳмат бародар муборакшода ки розигӣ хушона додан, мо ба назди бародармо муборакшо омадем, дар бораи хиҷама камтар ба навор мегирем, чӣ хел хиҷама кардан, чӣ хел бизнеса сар додан ва чанқа кор кардастиян. Ак намедонам насколько вай ози ҳамаира мефаҳмонад, барои чӣ ки ҳар чизам рӯйшоду открыто шиданаш душвортара, ҳар касам наметавона. Мо ҳаракат мекунем максимальна информатсияи дар кори гирему, камакакам боша шумода мотиватсия бием. Бародаро сразу мегум нагзаронда тамошо кунед. То што шумода интересия мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёяд. Агар подписатсия накарда бошед, паузара ҷиқда ва подписатсияро хотиртон набуред, чунки контенти пеш ҳамаш ай пеша иншалло. Рафтем. амҷа туғра ғам наметиҳанд. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ина акам буракшора омадем. Ай берун, камтар берун автобай. Тоҷикистон бовар кунед. Машааллоҳ. Инҷа бозори Тёплистан ая? Бозори Тёплистан, пешевой рынок. Пешевой рынок. Пешевой рынок. Пешевой ярмарка, ага. Один этажен берем, шалбозы. Ҷана мана нишон. Камакакам боша хата Тоҷикистонда исмекни дайдарам. Аҷиб. Мози примерно кабинети акай муракшошон рафтесем. Инҷа гуфти ду такадаги, адилна як таз. Так, мо ҷара хайба навор намегирем, но ҳаста дарун дода. Сол зан? Не, ба навор намегирем агар. Просто берун кадоме ки дар кор шид, мақсад ҷумаи занона барои мақсад модар, хоҳаро ва дигару дигар. Номеро уже дар чӣ мешаш мо метавонем муроҷиат кунем. Рози мо основной чизе ки мода ҳаста, даруна ба навор мегирем. Инҷа уже ҷои мардона. Массаж, фитобочка, баночный массаж, хиджама сарба, хиджама пуштба, спина, хиджама на ногах. Машааллах. Так. Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Акаки амиҷай. Зинда бошин. Бачаҳо инҷа чиста. Кадоме ки сум надодай, дан триза мепартои, на бахтиё. Беҳтарин. Инҷа чиста зур кардаин. Машааллах. шумо метавонед инҷа спокойно баро Қуръони Карим, дору гиёҳо, миноксидил. Так, ба фикрам доставкаам доред агар хато накунам. Поштакати. Здеку поштакати. Ина ман намуди духиё. Зинда бошед. Так. Бачаку ана як момент тамо сразу мегум тона. Ссилкаи канали бародармо муборакшо дар описания мешава, дар комментария мешава. Ҳатман дар омада подписатсия кунед, чунки кадомеда ки интересна боша масъалаи тиббӣ катида, мақсад тани сиҳат ва ман уже системаи духтурию қадар сухан даже подбират карда наметавонам. Яъне чира дар назар дорам? Массаж,
хиджама касталон ва дигар чизое ки хубанд барои фоидаи мардуми хумонастай барои саломатӣ бисёртар дар канали бародармон муборакшо мешавад. иншоалло бо дар оянда бо ягон чи добавид мекунем, мисол дигар системаро ба навор мегирем. В общем, пока омадагим, як бародар омадаги буд бояд ҷиян кати. Ҷиян, куя салом намегӯ бачора? Салом. Чо кардам биридамеш, а? Вазбинӣ кард? Дард кард? Машаалла. Калон мешад за то, а? Як ҷо мешад? Ба бачора салом намегӯ? Салом. Мира насринош нестай бачо, если что, имрӯз даст шаҳвол кардагам. Имрӯз буда дина? Дина бега, а? Анако зида иншоалло падарка дертар меоя, а? Оз мо таксира фарёд кунем биёра. Меша? Компютер ё телефон? Телефон. Ай, машаалла. сад накунӣ ҳурмати эҳтироми дигаи бародару хутун прекрасно медонем чиста варианти тоҷикӣ. Мо нав ба навор сар мекунем, гуфтем ки мора доктор яъне табиб сир кард. Дар он пури одам беовоз ва хубтар мешавад. яке аз беҳтарин студияи мо дошта 2019 хто медонем дар они мошиндай контент худаш худша намекунад, бояд позитив бошад. хулоса мо сар мекунем майда бародару чӣ хеле ки ман дар аввали видео гуфтам оиди бизнесу дигар корҳо омадем ина иншоалло якум видеои мо конечно айхи ҷамъа сар мешад. чӣ хел бародар муборак шо. як бор дигар ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ҳазор раҳмати калон бародар барои розигӣ додан, чунки ҳар шахс ҳам наметавонад розигӣ битияву хел маълумотҳоро тиям, мисол оиди бизнес, оиди дигар корҳо. конечно дар ҳаққшон дуо кунем бародаро. биён мо подбират кардем саволора, конечно уже майда метем, мефаҳмонем чӣ хел кардан, айки ҷо сар кардан, феррариро айки ҷо хариди, Москва сити дар чӣ хел хона гирифтӣ, ҳамаш сар мешавад. пеш чӣ кор мекардӣ, чӣ кора будӣ? пеш 5 сол университети расида хондамам, дами давоми хонданам 3D стикер меган, якум кори ма ҳам буда. баъд маслени духӣ дидим камтар нашид, парфтем, баъд хонданам буд кардам, хабарс рафтем, хабарзам автомойкада мои чӣ кор кардам. Соли чанд буд? 2021-22. 2021-22. Беҳтарин. баъд ай куҷо сар кардед? Имина ҳамин направлениро? як бародар вақте ки Москва омаданда, бародар илтимос кардем, омадем ёдмон дод, баъдам Чоплистан омадем ҷойи кардем, хай камтар коромон нашид, баъд отделам ма хидмат кардам. Ба уже ёд гирифти системаро, аренда гирифти ва дигару дигар. Аренда агар хато накунем средним 800 болотаракай. 800 боло. Сарашки ҷойи хуб да. уже ҳозир чанд нафар коригар доред? Фучая даже занаков, мисол дигаро ҳамаш? Алҳамдулилла 2 нафар занай, 2 нафар марда, 1 нафар зан. Тавлид чанд буд? 98 туман. 98 майдае. Анаки нигоҳ кунем 25 сола, 24 сола примерно. беҳтарин нигоҳ кунед дар синну соли 24-25 уже алҳамдулилло соҳиби бизнес, коригарҳо ва дигару дигар. конечно гуфти урусо ки это только начало. худо хоҳад бояд мотиватсия шавад. шумо дам якам боша маълумот ҳатман нависен комментариёда агар ягон ҷои вайш бошад. далши мо мерем ози маош коригарон чӣ хел ай ози примерно мисол маошон ай худшон вобаста, ай специалистшон вобаста, и коркунишон мақсад чанд кора пеш мебарад, ай ҳам вобаста. А так средним 70-80. 70-80 мисол оянда бо ма карьера ваъда мекунам ки сад биёен. шумо ёд метиҳед ҳам бизнес подготовка мекунед, ҳам мисол дигар коро кати. беҳтарин кор, беҳтарин бародаро ана кадоме ки чиз навшад, як бор дигар мефаҳмонам. ай бародармон дар уҷа хиҷама аста, фитобочкаву массажу дигару дигар ва самое главное бародаро ман худам дар омадам. рости гап як моментай биёин мо ҳама вақт бояд одам чест нашавем, ҷои вайш нест. но ҳурмату эҳтиром ҳама вақт ҳурмату эҳтиром. ман худо ба ҳазор бор шукр мегӯям ки ҳамун рӯз ман ҳамин гапа нагуфтам. нигоҳ кунед ситуатсия чӣ хел шид. вақте ки ман дар омадам, як бародармон аста ҳамуҷа табиб, клинически травматология хондагӣ, мисол ҳамин система кати, баъд пулсивая диагностика мекардааст. мана гуфтам мебина ҳозир мегам мефаҳмона ҳамара. хулоса ман омадам, дасти мара гирифт, ҳамин пулса дидагида мада уже сраза вай кардак. ман гуфтам истодам, гуфтам субҳаналлоҳ, дасти мана дидестай. шумо дуруст фаҳмед бародаро, биёин бе комментария, бе ягон чи. ман бадри дилам гуфтам ки и бачаам даст ман қапид, и чӣ мефаҳма? нохест мара полностью дарун ман уже гуфт,
то что ма воспаление дорам, то что гурда, почкию ҳама хина гирифтагиай мара гуфт, ма гуфтам чӣ хел вози беснам хе ҳам хибр омадаам барм ай тараф ҷихид ай тараф ҷихид рости гап ҳама дард ва гуфт то что ма худам медонистам ма уда нақл кардаги набудам барои ҳами ана хиҷама фитобочка массаж пулсивая диагностика дигар чизо шумо метавонед смело муроҷиат кунед номеро дар рӯи экран мешава адресашон ва дигару дигар биёед мо ай тема наброем сразу бародарҷон тарс ва дух ва кушодани бизнес ози бачаҳода интереси мешава по-любому дар сину сол уже ту ҳамира чӣ хел кардӣ чӣ ба натарсидӣ ту нагуфтӣ ки ҳамин кор намешава ман рисковат намекунам ранги яхело тайёран ясад чанд ҳазор да айфон бихарану лекин бизнес карданам метарсанд ӯ духи ту ай ки ҷо шид недонам бузбалай но дух да ки ҷоя дух ай кардан ҳамин карден меша якум кардан якум намоз дуюм кардан сеюм общение хуб мара ҳамин ними бозор айрӯи чӣ мешиноса айрӯи общения вақте ки общения хуб карде любой клиента даже сумам надошта боша биёе ҷавобша бите мақсад чиза мо ози ака бояд дурусттар фаҳмудан общения умение мисол система кати кор кардану вай клиенто хуб ман бизнеса дар назар дорам ки мисол бародарҷон муборакшо чӣ хел дар сарат омаду мисол натарсидӣ нафаҳмидӣ ки гуфтӣ блин ози ман мекунам амира ман бой метавам мисол ман ози мекунам сумом месӯза ҳамин хел чиз шумода чӣ хел шуд сарш кардем первый шаг гапзанон кардем шиносои худ кати мепурсӣ фақат пурсидан кати маълумот сабират кардан албатта ай так дар як ҷо шиниву бугӯ ки ма худаш ҳамаш мешаване пурсидан сар кардан ҳама ай главниш ҳамин сар кардан чӣ хел сар кардан пурсидан айҷа то ҳатто як ҷигори фурӯш я яхмос як морожен фурӯш фурӯхтан ҳам чизша ҳаминҷа ман гуфтам мекунам лекин накардам барои чӣ ҳамаш ай пурсидан сар мешавад маълумот сабират кардан информатсияи хуб дигару дигар дуюм ҳамин якумш ҳак мақсад дар раҳи рост бошед иншоалло ай ҳамин дуюмш алло баракатамет маълумот ҷамъ кардан дуюм чиз маълумот ҷамъ кардан ай хорошо бизнеса сар кардӣ даи сину сол дигар ҳоҷи по-любому пайдо мешаванд ҷои вайш нестай капитал яъне пулай ки ҷо ба фикрам ки путин надодад капитал камтар доштам ай ҳамун гирифтам вай кардам сабр кардам дига вложение кардам хай ман масалан гражданство доштам исосон аллоҳ дод намедонам аллоҳ дод таври аллоҳ ҳамада метиҳа бародарҷон дуруст ё ки агар ҷои вайш бошад мисол ай як амак қарз гирифти ай падар ай модар мисол як бародар дод ё ки мисол аренда кардӣ ё ки дар як ҷо кор кардӣ сабират кардӣ ки шитоби мисол мо ба навор гирифтесем мо бояд як маълумот як чи мардум да уже фаҳмонем расонем мисол меорем даже ина худат вақти сар кардӣ мумкин те агар ки 2 мода сар кардагӣ бошӣ агар ки мисол мо пеш ҳам хел видео медоштем шояд як ҳафтада сар мекардӣ уже маълумота сабират мекардӣ тарзи сум ҷамъ кардан тарзи кам расход кардан мисол определённый момент чӣ хел шуд бародар тарзи ҳамин в общем финансовый қарз ягон вақт нагире агар гирифтани боше айёру рафиқе ки минимум 3-6 моҳ бояд ждат кунад 3-6 моҳ мана як бародар дар любой бизнес ака ай чиз зависид мекунад даже ай ҳаморам нагирен ман шумо дар мобайни гап дар бахшиш бародаро қарз кредит ай ҳама чизи безебтарин ҳамиае ки файзи баракати кори шумо мегзара мерава ман кредитам гирифтам ман қарзам гирифтам бародаро қарз и як намуди чизе ҳастай нами ранги агар мо кӯчагӣ мисол меорум бародаро илтимос биёен беобсуждения шава семечкара мекушоӣ ҳами як донаша хӯрдӣ мехоҳӣ то охир шабичахӣ қарзама михела якта гирифти 2-та 3-та 4-та шида рафтан мегира ҳаракат кунед қарзда бизнес накунед бошанд шахсиятҳое ки шумо да метиҳанд мисол определённый сроки ки мисол медонад суми зиёдӣ доранд ихел не ки мисол бояд хонаш равон куна ё ки бояд падар да равон куна модара лечения кунаву бечора мегирад дасти туда метиҳад оё бизнеси ту мешава ё не ҳаракат кунед ҳамин чизода эҳтиёт кунед пешаи як бизнес пешаи як кор кардан ва самое главное ду чиза да ҳамин вақти як ҷо мекушоӣ якум вложение дуюм сабр надошта бошӣ вложение кардагӣ нолай беҳтарин мешавад ки ман як мисол меорам вақте ман 2 ютуб доштам ман да як бародар гуфтагӣ буд ман ба забони русӣ пеш мебурдам ҳам ба забони тоҷикӣ дастам намерасид баъд вақте ман интерес кардам ман да гуфтам ба забони русӣ за двумя зайцами побежишь ни одного не поймаешь а я хиби 2 заргуш давидӣ
ягон ча қапида наметонӣ, барои ҳам беҳтар меша як ча меқапӣ, бу дигаша меқапӣ. Як бизнес кардӣ, як кор кардӣ, як тарафа мекунед, баъд уже аяқиби дигар корҳо мешавед. Сабр, як дарахт дар як ҷои сабза имрӯз нашид пага мешава, ай хел мешава бо моментое ки мисол ҳо действительно бизнеси шумо ҳамун кори шумо дар ҳамун ҷо туғри намегира. Шумо бояд анализ карда бирои и хел не ки мисол чӣ бигӯм як ҷои ноодам дата шаурма кушоӣ ё як бизнес кинӣ хай ҳоли мешава бигем и хели кати ҳам намешава. Но дар бизнес дар любой соҳа фарқият надора шумо кадом направление и качество продукт, умение разговаривать, яъне тарзи хушрӯ дуруст сухан кардан бо клиенто, чунки клиенто и уже прибили шумо, яъне суми шумо да сум меёра. Мисол меёрам, ма иншоалло дар оянда видео мекунам дар бораи чайхона, яке аз беҳтарин чойхонае ки дар Москва ҳастай бародаро, бовар кунед чандин сол шуд ман ҳамун ҷа мерам. Бовар кунед агар ман ҳамун ҷа медурам ку даже хеш табори хел мақсад муомила намекунад. Даст ана меҷад, тоқи сафед мондаги, либоси сафед пӯшидаги, акаҷон биё, акаҷон ихе кунам, акаҷон ихе кунам. Ҳамин тозагӣ, гап задан ва ин чиз одама привлекат мекунад. Хатон мисол биёрен, ҳозир як ҷо медурен, хе ҷамъ ҳам ё ки ягон кор бошад, мисол муомилаи хуб бошад, шумо пастаен ҳамун ҷа мерем. Ай хе биё бишивҷада ози миём ита мекунам, хатон медонем. Гапа дуруст дароз намекунем. Так капитала ёфтем, бизнеса кушодем, беҳтарин. Совет барои бачаҳои ёш. Совет барои бачаҳои ёш, пултона ҷамъ кунед, минимални сар кунед, ҳамиқа кора. Ай так ман худам ҳамин стройка камтар исусу кор мекардам, агар ҳамин видео падарам бинад, ай саҳар то бега ждат мекардам ки кай ҳамин вақт тамом мешавад. Барои чи ман дар ҳамун чиз нестам. Не ки бафаҳмидам ки вақте ки ҳамун кора метонӣ, ба завқ мекунӣ, дӯст доштан дар кораи кора. Тамом. Беҳтарин. Так, мо дар видеои пешҳо гуфтагӣ будем, ба ёдтон боша, ин хеле хубтар мешавад дар оянда, бо ислоҳтар мекунем, бо мисол хеле хубтар мекунем фармоишкун, баъд студия мешава бо качествена. Но имрӯза то што дидем бародаро қабул кунем, ягон камбудӣ боша нависен, иншоалло ислом мекунем. Баъд агар хато накунам, уже обучение шогирдоам дар оянда мешавад, бачаҳоро подготовка мекунем, дигар. ҳамаш ҳастай акай Дилмурод кати мами ваймон кардем, сертификат, обучение, практика ҳамаш ҳастай. Иншаалло метонем муроҷиат кунем, мо калон шудестем, дар як гуна истодестем, иншаалло мешавад. Як савол. 2023 алҳамдулилло, 2028, яъне 5 сол пас. Хата дар киҷо дидести, чӣ плано ҳастанд? Хумад амира атфе ча мегуфтӣ? Хак яке ниятҳои калонмон падару модарро роӣ кунем, баъд худмонам бирем мақсад Макка ва Мадина. Иншаалло ҳамихели марказҳои саломатия бисёртарак намегӯм, чи стоматолог, чи дигар ҳама ҳамёр мехоҳам ки ёрии аввалин дараҷаша бепул кунем. Иншаалло. Ба усун дигар тарафшам дар хизмат, дар фикри мардум будан. Бародаро иҷа ман давайт мекунам, чӣ ки дар аввали видео гуфтам, бародар муборак шуда, мо YouTube канал кушодем, ана ссилка дар комментария, дар описания видео дар омада подписатсия кунед, обуна шавед. Мо дар хизмати шумо иншоалло видеои даркорӣ, видеои фоидаовар, видеои ки мисол дар хизмат ҳастанд, як камакакам боша барои шумо фоида мерасонам. дар бораи бизнес кардан, дар бораи хиджама, массажу дигар корҳо, саломатӣ ҳамин направления дар канали бародармон мешава, ҳатман обуна шавед. боз як ключевой моменти дига ҳастай бародарома шумо да мефаҳмонам, агар аҳамият дода бошен, не то что дар Москва, дар тамоми шаҳрҳои Россия бисёран шахсиятҳое ки мисол талант, яъне чӣ мегӯям, хондагиан фарқият надорад, мисол любой направление. Мо ози ака маркази саломатӣ кати, мисол мо тиббӣ кати гирифтестем, чунки мо имрӯз дар ҷа қарор дорем бо ҳамроҳи муборакшо, мисол ака номи шумо чӣ буд? Ака Муҳаммад Юсуф. Чиро дар назар дорем? Як хабари хуб, камтар босабр бошен. И конечно хубае ки мисол шумо ҳамин таланта доред, но пока возможност неста шумо определённые коро да кор кардесен, складу, стройкаву дигар чизо кати мисол барои зиндагиро пеш бурдан и беҳтарин чизае. Но хабари хуби мо дар ҳамие ки иншоалло вақти соатш биёяд, камтар дига босабр бошен, ё ки даже ҳозир шумо метонед дар комментариё нависен, муроҷиат кунед. Конечно муборакшо мисол бо шумо ба алоқа мебирояд, як определённое время да ай ҳамун сиёҳӣ, мисол ай складу, ай стройка дигар чизо гирифта, мисол соҳиби кор кати, соҳиби бизнесо дигар чизо мекунад. Ана дар пример мо нишон метем ака Муҳаммада. Як бор дига ассалому алайкум. Ака Муҳаммад, шумо дар чӣ кор мекардед?
стройкада кор мекардем. Имрӯз уже дар хиҷама мисол чанд рӯз уже кор кардестен, уже ICOи баромаден як определённый ҷо камакак худшиносӣ ина барои мардум то што ҳастай мефаҳмонди мисол чӣ хел баромаден, чӣ хел шинос шуден ва розиен ё не ва барои бародаро чӣ савед метен, чӣ тавсия метен. Таланта дар куҷо доштем? Алейкум. Мен худам аввал аз стройкада кор мекардам. Хоб. Мазам гирифт ҷома омадам. Дидам хай қитаи ка суҳбат кардем. Печени кардем, ҷома кардем, алҳамдулилла соз шудем. Дар бораи шарт шарт дар бораи кор пурспос кардем ки масалан ман хет план дорам. Субҳаналлоҳ, получается бале. мобайни гап бахш. Ман худам кор кардагӣ дар соҳаи медицинский. Ман худам медиколеш хондагӣ 6 моҳ. Ба исра кор кардем. 8 моҳга дар армия, яъне хизмат. Машааллах. Ахири тило омади ки бриллианта ёфти. Машааллах. Омадем, қатишон ака суҳбат кардем. Хай гуфтем ман хай талант дорам. Антари соат кор кардан мехоҳам, орзу дорам. Хай як ҷарфа мекардед, гирифтед, имрӯз уже соҳиби кор. Алҳамдулиллоҳ, агар хато накунем, мисол ҳозир бачаҳо биён беафсуждения, мо вақте ки честна набошем, уже смисл дар чие ки моро тамошо кунам, вай кунам. Ҳастан шахсиятҳое ки розигӣ метиҳанд, ҳастан ки наметиҳанд, но все равно мардум да интерес не. Ҷои вайш нест. Ина мисол омаден, мисол чема стройкада чанд кор мекардед? стройкада 50. Имрӯз дар инҷа агар иҷозат метиҳанд, чӣ мекунам? Чанд сумай? Хай 75 та мегирем иншаллоҳ. Машааллоҳ. Ина бародаро мисол ҷои вайш нест. Чӣ хеле ки шумо дидем, бародармон меояд лечения. Ай сабаби ки ҳами ташхис меган ё ки чӣ хел меган, касб меган ё ки ҳунар меган, бахшиши зиёд. Ма беафсӯзия накунем, иногда даже як хел калимаҳои тоҷикӣ уже аз забон худо бубахшамона чӣ гуфтам, талант ё ки ёрдам тенохи ма то камак гап намезанам. Мутахассис беҳтарин мутахассис ки мисол дар стройка медонам ки шумора як хел бародаро зиёданд. Бо як борига такрор мекунем. Бо сабр бошед, иншоаллоҳ дар видеои оянда мисол касе ки устои мошина фарқият надорад, талант доред. Кадоме ки мисол як дигар чизое ки мисол тиббию мутахассис гуфтем ё ки чизое ки бошанд, бо дигар ваё пайдо мешаванд. Мисол как касталом гуфтем, бо дигар бо чизо аст. Биён ёрдам тен кам ман то хагар назанам. Касталом мақсад курс ва диагностика аст, баъд народная медицина. Дар моҳо мисол шахсиятҳое ки ҳастанд ҳозир пайдо мешаванд. Хай дар ин направление хубанд, хе ҷамъ дава мисол. Ҳастай бародарое ки примерно биё шумо ёрдам тен охият кор. Аммо не касаб рафта дуруст. Ман дар дигар соҳо дар ин чизм да. медицинская касе ки масалан шумо соҳаи тандурустия дар назар доред. Не только тандурустӣ, мо мисол все общира ма дар назар дорам барои бачаҳое ки ман медонам действительно кор мекунанд дар як ҷо ку, лекин талантошон дигаранд бародаро. Иҷа ман ози вай намекунам, чунки шумораи бародаро бисёранд пушти экранда, иҷозат ҳаст нест, мо ин хел мефаҳмонем. Мисол бародарое ки ҳастанд устои хонагӣ, устои мошин, бародарое ки ҳастанд мисол дизайнер, бародарое ки ҳастанд ягон инженер ҳастанд, дигар чизо, но действительно дар стройка кор мекунанд. ҳамин бахшиши гапи шуморо ман баридам, ҳамин муроҷиате ки шумо ба бародарои мо карда истодем, як хубӣ дорад ки ҳар кас ба як тахассус теста омада гирад. Падартона раҳмат ака. ҳастанд ки аслан соҳиби тахассусанд. Бале. Аммо дар инҷа мебиёнд роҳ риштара намедонанд, ба як коре машғул мешаванд ки хилофи тахассусӣ. Ана мирамо дар назар дорем ки ҳар нафаре ки мисол ба тахассусш машғул шуда аз он як баҳра барад ва ба ягон нафаре як манфиате бирасонад, аллакай ин дигар як кайфияте ҳосил мекунад. На танҳо дар инҷа соҳиб шудани як маблағи, маблағ дар он ҷо ҳам соҳиб мешавад, дар ин ҷо ҳам соҳиб мешавад, лекин кайфияте ки чунки ӯ баргашта ба ҳар ҳол ба ватанаш меравад ку. Аммо дар як сол ду соли дар инҷа будан, вақте ки бо тахассуси худаш машғул намешавад, вай метавонад ки тахассусша аз байн баравад. Вай чӣ кор мекунад? Ҳар нафаре ки дар як соҳаи як тахассусе дорад, тариқи ҳамин муроҷиате ки ин бародаро карда истоданд, иншоаллоҳ ки бо дигар нафародам соҳиби тахассуси худашон шаванд ва бародароне ки ба як тахассус фаъолият доранд, бародарони ҳамзабони худ, ҳаммиллати худ, дигар нафароне ки дар мисол осиёи марказӣ зиндагӣ мекунанд, як ҳунаре доранд, ҷалб кунанд, муттаҳид шаванд, як кору фаъолияте кунанд ки аз мисол чӣ бигем як мушкилию кори вазнину ғуссаю баъд фиребкунию фиребхӯрию ин чизо
یک رهایی یابد. ҳозир ҳамин مثال соҳае ки мисол ما фаъолият карда истодем ин ба тандурустӣ тааллуқ дорад. Тиббӣ. ҳар нафаре ки мисол духтур аст, табиб, врачи кадом соҳае набошад, медбрат, бародари тиббия, бародари тиббӣ корманди дар санитария кор кардагиам, мисол санитар аст. Аки мардора мо дар назар дорем. Занҳо бошад, ҳамшира ҳастанд, ҳамшираи шафқат ҳастанд, ва ҳам низ врачи мисол занҳо ҳастанд, гинеколог дар назар дорем. ё ки мисол санитарка агар дар тахассуси худашон як қобилият як ҳунаре доранд, на танҳо ба мо ба он нуқтаҳое ки дигар хизматрасониҳои тиббиро пешкаш мекунанд, ба онҳо низ муроҷиат карда кори худ қатъи машғул шавад. як момент аст бародаро, конечно, любой соҳа, любой бизнеса и политикаи дарунай. По-любому ози мардум да интересе меша ҳар яктаи шумо да ки мисол хайо бародармон бизнес кардан дигару дигар да худчам мегем ё не. Ҳо мегем мо гаварӣ кардем, мо гап задем. Гаварид не на самом деле ҳар кас ҳам наметавонад дилкушод шава фаҳмона. Барои ҳамин беҳтарин мешава бародармон башо як бори дигар ина мисол бизнес карде конкретна доход, мисол учитывая того, что мисол шумо расходҳои калон дорем ба продукцияу, мисол банкау, фитобочкау, коммуналне аренда, мисол коригаро ха якам пурратар мефаҳмудед, чунки мардум да хела интересне. Айхинга мефаҳмам 3 коргар хидм кард 14 75-80 ҳазори. Магар ё аренда дорем. Аренда 100 ҳазор зиёдтар кард плюс минус. Баъд расходо дорем барои чизое ки мақсад одноразовые, салфетка, простим, мақсад салфеткаи влажные бо хок. Продукция ки мисол немина барои ҳамин систему ҳастам. Ё да плюс минус 65 ма ҳисоб кардам 65-60 ҳазор меравад. Баъд ҳама ҳамиёро ҷамъ кунем 250-260 ҳазор ба коргарон мешавад. Плюс 200 ҳазор. 100 ҳазор. 350 то полмиллион. 500 ҳазор. Общая выручка ки мисол учитывая расходҳоро агар мо ҳамаша гирем, тоза кисаи мада чанд мемона? Айсизани аймада. 200 та. Машааллах. Примерно 200 ҳазор бародаро на и доходи бизнес ки мисол а як точка дар оянда бо дигар точкаҳо мешава. Айда видеои мо ба охир мераса бародаро. Ҳазор раҳмат ҳар яктаи шумо да ки вақти худро дареғ надошта видеоро тамошо кардед. Ман намегӯям ки хела фоидаи зур меора шумо да, но шояд агар камакакам боша мо хела шодем бародаро. Марҳамат кунед, чӣ хеле ки мо дар аввали видео гуфтем, нишон додем, фаҳмондем ҳама намуди маҳсулотҳои тиббӣ, фитобочка, хиҷама, пулсовая диагностика ки мисол бародармон акаҷонмон ҳаста дар хизмати шумо мешавад. Ина бепул шуморо полностью анализ кардан мегӯяд чӣ кор кардан дар кора, чӣ хел лечения кардан дар кора. Ва биёен самое главное бародаро ҳама каса дар комментария дар ҳаққи бародармон муборакшод дуо мекунем ки рӯзигии худро додан камакакам боша як фоидааш ба мардум мерасад. Агар ки шумо фарқ надорад кадом бизнесе бошад, автосервис, мойка, чойхона, шаурма ё ки дигар бизнесҳое ки дорем, иншоаллоҳ нависед комментарияда, мо бо шумо алоқа мебурем, бародаро сёмка мекунем, ба навор мегирем, камакакам боша як фоидааш ба мардум мерасад. Худо хоҳад ҳамин направленида уже рафтесем, шумораи видео рӯз то рӯз зиёд мешаванд. Агар подписатсия накарда бошед, подписатсия кунену видеои хуба айдаст нате. Агар ягон камбудӣ боша бародаро нависен, ягон ҷой вайш неста. Иншоаллоҳ ки мо дар оянда ислоҳ мекунем. Чӣ хеле ки мегӯям, ман намедонам ира шоиро гуфта буданд ё ки дӯстон оинаи ҳамдигаранд. Нависен, мо ислоҳ мекунем, ягон ҷой вайш неста. Дар бораи чӣ сёмка кунем ва дигару дигар. Агар ки ягон ҷой добавит кунӣ ака? дар маркази суннатӣ саломатӣ ҳиҷома шифо интизораи шумо. Добро пожаловать. Аммо нагуфтем аз самои чиша. Хеле тағаббузӣ намегзарам. Миёен, айноми тоҷдорон гап мезанем. Чанд фоиз скидка мекунем? Ман чанд қай бигум? Бачаҳо биёен бепул хиҷама мекунам. Чанд нафара миёя ози хиҷама мекунем? Леки мо хеле намефаҳмем, хеле подставной мешавад. Биёен лучше мо чанд нафарра мегем, нархи хиҷама 2500, агар хато накунам. Аммашкати ҳо. 2500. Омадем 2000. 100%. Номи акара меган ё номи хиҷа, номи сайта тоҷдорона? Тамом. Толка мехе. Тамом. Шамо. Маълиш. Алло, нигабон ту бардора.